гул дар болои чинора буридан дар кор, то ба рӯзи дигара як зан гирифтан дар кор. гулбазм шуду, ин қадар гулбазмҳои зебо буд ки аз ёди худам баромад. гулбазм шуду аз рафтагон ёд кунем, бар аҳди фитодагон имдод кунем, бар мардуми дилхаста гулҳо бидиҳем, бо сеҳру сухан дили яке шод кунем. гул дар болои тиреза, тиреза реза реза, касе гулма нагира, қошу миҷош биреза. гулбазм шуду ба дасти ман як гул додӣ, гула дастаи гул аз гули сумбул додӣ, андеша кардӣ ки гул ба хор афтода, дудила машав гула ба булбул додӣ. гулат як ранг вале сад бӯй дорад, ки имрӯз ёри моён тӯй дорад. гуле дорам, гулат зебо хеле, аё гулдор ман ошиқат ҳастам. гулро доди миннат дорам, афсӯс эй бача ман ёр дорам. гул ба даст меравад, дасти ба даст меравад, гулро бо ҳеҷ кас надиҳед, гул ба шикаст меравад. гул дорам, гулдон дорам, боғ дорам, боғбон дорам, эй шунавед эй меҳмонон, ёраки хушном дорам. гул шумо, булбул шумо, маҳ шумо, сумбул шумо, духтарони гузари боло, ин гули сурх мувофиқи шумо. гул дар болои дилҳо, душанбе шаҳри гулҳо, гул нагардад хазон, зинда бод тоҷикистон.